ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ҳангур ва боғ. Имрӯз 29 майи соли 2026 мебошад. Қарор дорем дар боғи мо, деҳаи Чорбоғи Варзо, ва ман имрӯз ба шумо нишон медиҳам чашмак пайванди тутро. Чашмак пайванд мегӯянд, барг пайванд мегӯянд, баъд мухча пайванд мегӯянд. Мана ин тути сафед аст, ба ман аз хуҷанд ҳоҷалишер равон кард. Ин тути ҳоҷалишер ислоҳ кунад маро, намедонам ё тути ғончӣ гуфт ё тути сафеди аштӣ гуфт. Бениҳоят бисёр мебандад ва бениҳоят калони бомаза аст. Якташ 1 тонна ҳам мебандад калонаш ва дар бозор 20 сомонӣ ба фурӯш буд. Ҳамин сол мегӯяд ман имрӯз ҳалкун пайванд мекунем. Ман якташро пайванд кардем. Барои пайванд кардан чӣ дар кор ба мо? Ба мо дар кор тути так пайванд, тути аз замин баромадагӣ пайванд, қаламчаи тути пайвандӣ, корча ва пайвандпеч. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ман пайвандро сар мекунам, шумо тамошо кунед, ёд гиред. Барои ин мо аз ин боло буридем ва як барге мондем, чунки ҳамин баргҳо ғизоро аз поён боло мекашану пайванди моро ғизодор мекунанд. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Барои ин чӣ кор мекунем? Якта чашмакро мегирем, анхелана гирифтем, чӯбашро мебурорем. чӯбам надоштааст. Ман фикр кардам ки қариб бе чӯб омад. ана чӯби дарунашро мегирем, бе чӯб монд. инҷа ҳарфи Т мебурем. айни замон бисёр кушодашавии оптии тут хуб аст. гирифтани тут бисёр фоиздоркияш баланд аст. ин дутаро мекушоем. мана ҳарфи Т кушодем. дидед? ва акнун буридагагамонро зери инҷа, зери ин пӯст мегузорем ва рост лағат мекунем, меравад. лағат мекунем, зер мекунем, меравад. мана акнун мепечонем бо пайвандпеч. дусе гирд мепечонему, мебандем. бад бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ана ҳамдиёрони азиз, ин тути мо худо хоҳад баъд аз 10-15 рӯз бояд ҳамин мухча кушода шуда ба сабзӣ шурӯъ кунад ва ин тутро мо аллакай баҳор ба шумо метавонем барои харидорӣ пешниҳод кунем. тути бениҳоят беҳтарин аст. дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед. ана ёд гиреду дасти ҳамаи шумо гул аст, ҷавонон. пайвандро ёд гиред.